бо дипломи сурх тамом кардам. аммо имрӯз бошад дар хона мешинам. ман ҳам мехоҳам ба халқу ватани худ хизмат кунам. хизматро ту барои ман мекунӣ. ба ту чӣ намерасад инқадар кор мегӯӣ? пешгирии хушунат дар оила ин боиси осудагӣ ва оромии зиндагонии шумо аст. имрӯзҳо баъзе оилаҳо ба мисли минтақаи амалиёти ҳарбӣ шудааст. табиати инсон хеле мураккаб аст. имрӯз инсоният муштоқи муҳаббат аст. оиладор шудан осон, оилаи пост доштан бениҳоят ин чизи душвор аст. сири оилаи шуморо ягон нафар ҳуқуқ надорад ки ифшо намояд? фикр кунад ки дар оилаш чӣ муаммо ҳаст. дар ҷабр дида тарс пайдо бишавад. аллакай вақт омӯхта шуда аз ман ҳам масалан беҳтарин шудагӣ. вай барои вай шароити вай оилаҳо мусоид шуданад. ҳамаш 18-20 сол дар ҳамин ҳолат ба муҳити психологии оила, ба психологии кӯдак яъне хеле таъсири калон мерасонад. пайғамбар алайҳиссалоту вассалом дар тӯли ҳаёташон нисбати зан сухани бад, доду фиғон, зарбу лат, муомилаи дурушт накарда буданд аз ибтидо то ба охир. танҳо дар сурати ақди никоҳро бекор мекунад ки агар ба хулоса ояд ки нигоҳ доштани оила имконнопазир гардад.